Салом алейкум ҳамватанони азиз, подписчикон. Видеои охироне ки дар саҳифа мондам, бисёриҳо навистаен то дина рӯза ихе мекарди, то дина рӯза тихидат ухе мекарди, имрӯз ба мора насиҳат каршидай. Насиҳат мекунӣ. Ман худам муҳтоҷи насиҳатам, ягон касам насиҳат намекунам. Ман просто мехоҳам ки ҳамин одамое ки як касда залал мерасонен, зиёнто намерасонен, ки мисол гапҳои нито гап мезанен, ҳамин одамо бас кунен ҳамин гапо, ҳамин корора. Ихе бигирем, ман ба ягон тайт кор надорам. Ман чӣ хеле гаштам, чӣ хеле пушидам, чӣ коре кардам накардам, ҳамаи корҳои ман дар ёдам ҳастай. Мара ягон кор дар хотирам набиромадагие ки шумо мара дар хотирам биёрен. Мақсад ки ҳамин корто надорам, кор нагирен. Одамо думби мара сар битен. Ман худам ба як зиндагии тинҷу осуда дорам. Пускай монен, ман ба зиндагии худам, ба ҳамин ҳаёти худам, ҳамин аробаи худам ҳила кашидаистам. Бо шумо иқа дарди сари ман нашавен. Ман якумш ки иҷозат надорам, ҳозир айни ҳол ҳамин вақти соата иҷозат надорам барои видео кардан. Ба хотири як видеои ки ман партофтам дар саҳифа мондам, 3-4 рӯз шид фақат дар хонаи мо ҷангу давову разборай. Илтимос думи мара сар бутен. Иқадрини шумо, иқа ҷазирию, иқа намедонам охи то дина рӯза ту ихе будӣ, ухеле будӣ, имрӯз ба мора насиҳатгар шудӣ. То дина рӯза ҳо ҳамхеле будум. Не ки худованд дар дилам дохтай тағйир кардам. Агар ақли ҳозира мешид аму вақто, шояд ки ман ҳар як нафаре ки намедонам айтай кадом дор гирифтаген дар таънаи шумо намешидам. Имрӯз ба иқа рӯзо, ба иқа проблемао, ба иқа мушкилиҳо намезадам. Афсус ки аму ақле ки ҳозир дорам, аму ақлам пеш набуд. Ба аму хотир илтимос, ман видео намекунам. Видеое ки ҳар видеое ки мебинем вай видеои пештара ҳай. Ягон тафар надора ай кадом шаҳру ноҳияен, ай гиҷоен. Ягон каса хафа карда бошума, пускай ҳамин Аллоҳ мара ҷазир куна, ҷазома бута. Аймин ягон гапи пасту буландам гуфта бошум, ай ҳаматон бахшиш, узр. Думби мара сар бутен, одамо бумонем, пускай ман тинҷ зиндагӣ кунам. Нав як зиндагии хуб, нав як тинҷира мебинем. Бо як сол пас, 2 моҳ пас, 3 моҳ пас дидӣ ки бо як кори нав кардем, бо як проблема кардем. Монем пускай ман ба зиндагии худам, ба ҳамин комфортна зиндагӣ кунам. Ягон тута гапи пасту буланд гуфта бошум, бахшиш, узр. Дар вақтшан ягон